ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар ватсапи экранбуда роӣ кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин роӣ карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, ҳастай Opel Astra F дар кузофи караван, ҳастай мошинои Honda Servi, ҳастай грузовой газель, яъне ки мошини боркаш бо нархи арзон срочно, ҳастай Toyota Corolla 1, Hyundai Sonata бо нархи арзон, Opel Vectra ҳастай, Daewoo Nexi бо нархи арзон, Opel Sedan ва ҳастай Mercedes-ҳои екклассои солҳои нав ва екклассҳои заидчики простоям ҳастай. Ва ҳастай мошинои советски ВАЗ 21099 ҳастай бо нархи арзон, ҳастай Mercedes-ҳои сечка объёмӣ ва сечкаҳои простои дӯстони азиз, ҳастай Daewoo Tico ҳастай ва ҳастай Lexus ва дигар навъи маркаҳое ки аз территорияи Россия ва Тоҷикистон. Курси имзо бошад 120 сомону 70 дирҳам. Маромад рафтем навора сар мекунем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастай бо адрон ки срочная дар Москва. Opel Astra F дар кузофи караван срочно. соли бари 1993 аст. Сайки сӯишвориш бензини хӯлияи мотор 1.6 литраи коробка механикаи ҳолати мошин ба адрон беҳтарин мошин нахадай мошина хам хали мақсад мойка пӯйка накарда суал гирифтани мошини кори аст. барои михали корпор ягон чизо ки михали мисол устрометора бор мекунӣ мера мебинӣ михали чида зурай нашам нархи арзон дӯстони азиз. мошин мегад балонош мегад 80% аст дӯстони азиз. бензини хӯлия аст. мошин мегад ягон ҷош хали пуштагӣ нест ки хали ягон кор дорауд не ки ба хайрай. мошин мегад дар учёт места мегад то як моҳа мегад мақсад ки мете мегад хайкна мегад мақсад қадоме ки мехарад то як моҳа мегад яъне ки иҷозат аста мегад то як моҳа мегад мисол ки хайкна баъд мақсад ки айчи мебурем ша. хоб дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар Москва дӯстони азиз, Московский област, хоб дар Истерский район, деревни Покровский ҳамин тараф қарор дошта. нархи мошин 110 000 рубл бо муомила дорад. нархи мошин 110 000 рубл бо муомила дорад. барои харидори конкретна бо арзон бошад, барои рақамҳои дастиша ва рақамҳои ватсапшо метавонед занг занед, маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. грузовой газель ҳастай бо адрон ки срочно фурӯшӣ мошини боркаш. соли бари 2006 сол ҳастай ки сӯишвориш газай дӯстонад объём мотораш 410 ҳастай, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегад балонош мегад 90% ҳастай, коробка мегад 5 тага ҳастай, хоб утилизатсия мегад кардагӣ ҳастай, ҳуҷҷатош мегад бучдагӣ ҳастай, хадавой мегад 100%, мотор мегад маслар намехара, коробка задди мусамаш 100% дӯстони азиз. вариантҳои алишини ситоқа суми хӯлия. нархи мошина 33 000 меган, боз камтар мегад муомила мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ин ҳамин грузовой газель 33 000 сомон аст, боз муомила дорад. дӯстони азиз, оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволоти ки барои фаҳмидани шумо дар рақамошо занг занед. мошин утул балонош нав, коробка моторама 100%, фақат як ҳуҷҷат мекунӣ. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 00 кор мекард, дуюмаш рақамҳои растии ахираш 17, инашда ватсап дорам. оиди мошин шумо ягон маълумоти иловагӣ дошта хоҳем фаҳмидан, шумо занг занед. шод сумуш муомила ва савдои хуб дорад. баробар метавонед тамос гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Honda Servi ҳастай бо адрон ки мошини фурӯшӣ срочно Honda Servi. соли бари 1997 ҳастай ки сӯишвориш газ бензина объём мотораш 2.4 литра дӯстони азиз, яъне ки мошин 4веди ҳастай, коробкаш механикаи ҳолати мошин ба адрон беҳтарин мошин, як даст гаштага беҳтарин ҳолат даем. газ бензин мотораш 2.4, коробка механика ҳолаташ хуб. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дора мошин. хоб ҳуҷҷат дора дӯстони азиз, утрам мегад кардаги ҳастем, балонош мегад пачка бо қати запаска кади 5 та мегад балон нав ҳастем. хоб салоншам тоза каста дӯстони азиз. хоб нархи мошин 45 000 сомонӣ боз муомила мешавад ва вариантҳои алиширам дорад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 68 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 19, инашда ватсап дорам. вариантҳои алишӣ бошад пешкаш кунед. сумаки нархи мошин 45 та, муомила савдош дар назди капоти мошин. ин аст светошам светои зур будай.
ойди мошини шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволот ҷиддӣ боша барои аниқтар карданатон дар рақамҳои поёнатон занг занем маълумот агар мошини 4BD мошини соз бе ягон расход бе ягон камбудӣ суми наличкати бо арзон мешавад метавонед ки мошинчара айда сатен ходи ҳозир занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон Lexus RX Series соли 26 2005 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине объем мотораш 2.4 литр гуфтагӣ ҳастае коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин яксола ҳуҷҷат дорад утлам кардагӣ ҳаст абагрев сидени рул памят лифт сидени суназ мотораш 2.4 амихе соҳиб нависият дуд мегад намекунам 4 та баллони зимни мегад нав салон кожаи кожатуни азиз хоб хеле мақсад маълумотот нархи мошин ҳамагӣ 75000 сомонӣ алиш мега фақат ба ягон электромобил мегад болоиш мега пул беда тоқа ба электромобил алиш меша сумаки нархи мошин 7500 номерош транзит ина мошин дар шаҳри душанбе аз бисёр не камтар арзон мешавад илтимос мега беҳуда нороҳат накунем одамои конкретна мехаридагӣ ё ки одаме ки ягон электромобил дошта бошад мега соз болоиш сумметиян яъне ки маслиҳат мекунем мега марҳамани рақамҳои вавилони дастишо ва рақамҳои ватсапшо метавонед занг занем лайкотон назанем ва навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Mercedes E класс аст баъдро ки мерседесҳои зайчик соли 26 1994 сӯзишвориш газ бензин мотор 2 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хоб мошин мега 9 моҳи дига мега таъмировка дорад 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад суни азиз нашод утулиш ягон чӣ гуфтагӣ неста дискакои фасон хай мошинча маладёжни бо рафта аз пеш мотор коробка ва дигар чоша хатон аз пеш мебинем фақат маълумотаме ки мошинсоз 9 моҳ таъмировка 9 моҳ ҳуҷҷат дорад мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 40000 сомонӣ бо муомила дорад дӯстони азиз шахсоне ки мехарен конкретна харидор ки ҳастен аз рақамҳои поёмда маълумотои пурраша занг зане пурсем одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои фурӯшӣ барои реклама кардан боша марамат метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои болобуда 20 ватсап имо телеграм дорад пайваст чизе ки барои фурӯшӣ буда роӣ кунем мо рекламада мемонем лайкора дӯстони азиз ва фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед ва дар худо падисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон Daewoo Tico соза мегад срочно фурӯшӣ соли 26 1997 ҳастае ки сӯзишвориш бензини хулия объем мотораш мегад 1 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад находой як химчистка мекунӣ ва ҳуҷҷатош мегад ҳуҷҷаташ бучдагия ин меқар расход нархи мошин 6000 сомонӣ аст бо муомила дорад ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи мастчоҳи шаҳри хуҷанда рақамҳои тисели соҳибшуда шахсоне ки мехарен ягон маълумоти иловагӣ хоҳем марамат занг занем одамое ки навори моро тамошо кардастен агар ки дар ҳамин навор мошини маъқуле ки наёфта бошем нависем ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст агар ки мо ёфтем дар видеои оянда мошини ёфтагии шуморо пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон Mercedes C класс яъне ки сечка соли 26 1995 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.8 литре коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин мега находо аст хай камкам расход дорад мошин нархи мошин 27000 сомонӣ аст қарор дорад дар пойтахт дар тарафи душанбеда нархи мошин 27 рафта аз пеш бидин бо қадиқҷон гап занем хоб ин рақамҳои мегафони соҳибшуда нархи мошин 27 чанд сум арзон мешавад намедонам марамат занг занем маълумоти пурраша будем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон Daewoo Nexi бо нархи арзон срочна соли 26 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 1.6 литре коробка механикае мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин хай нархи арзанда бо ҳамирам арзон мекунад як фара шикастагӣ бида бо хай ягон кори дига палибому дорад нархи мошин 8500 сомон бо муомилаи хуб дошт Daewoo Nexi 8000 сомонӣ бо муомила доштаем ва мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи воседа шахсоне ки мехарен ягон маълумоти иловагӣ хоҳен оиди ҳамин Nexi фаҳмидам дар рақамҳои поёмда занг занем маълумоти пурраша гирем дӯстони азиз касе ки мошин хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот
чизе ки барои фурӯш дорад, барои реклама кардан дар рақамҳои болобуда WhatsApp-да рӯй кунед, мо рекламада фурӯшда мегузорем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, Мерседесҳои Е-классҳои солҳои нав, яъне ки Мерседесҳои Е-классҳои солҳои навтараш. соли паривишаш 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 2.4 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастае. хоб салоншам тозакай хаяки мошин мега созай бухтон маълумоти пурраша мега мошин мега дар ҳолати хуби техникаи срочна мегӯяд фурӯшӣ. нархи мошина мега 53 000 мегӯем, бу камтар арзон мешавад. мошинаи ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтара. 2004 сол мотори 2.4 автомат 53 000 сомон аст, бо савдо доштае. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои аниқтари шумо фаҳмидан дар рақамҳои поёмда занг занед. дӯстони азиз, доктароно ки мошин тоқа суми холияи алиш намешавад ва фақат савдо дар назди капоти мошинае. рақамҳои мегафони соҳибшон барома занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 ҳастаи баъдурон ки мошинои сабаите ки молодежи чихел ки дар компютера бисёр хоҳиш кардем. ваз 21099 соли боришаш 2003 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи абди мотори 1.7 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, танировка ва ҳуҷҷатош буҷтагӣ ҳастаи мошин созбо маълумоти пурраша мегирем. нархи мошина мега 10 000 сомон гуфтааи соҳибшон, бо арзон ва савдош мега дар назди капоти мошинае. мошин танировка надорад. 10 000 сомон муомила савдо дар назди капоти мошин. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои аниқтар кардан дар рақамҳои поёмда ҳастаи мегафон занг занед, маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи Opel Vectra A срочна. соли боришаш 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор. дӯстони азиз, Opel Vectra мотори 1.8 будае. мошин мега дӯстони азиз утилизатсия кардагӣ ҳастае. ҳуҷҷаташ ва утилизатсия мега кардагӣ ҳастае. хоба хаяк бо дигар варид парид дигар чӯша хатон бо мепурсен. срочна мегӯяд фурӯшай. нархи мошин 19 000 сомон нархи мошин мега бо савдо муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин. оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ аниқтар карден агар барои фаҳмидаи худтон дар рақамҳои поёмда ҳаста мегафон занг занед. 19 000 савдо муомилаш дар назди мошин. бошед дар шароитҳои марҳамат тамос гиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Sonata. соли боришаш 2012 сол ҳастае ки сӯзишвориш гази холияи моториш 2 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 60 000 сомон. нархи ахиршай дига 1 сомон арзон намешавад. дӯстони азиз, мошине ки газакӣ ҳастае. нархи мошин 60 ахири нархшай. илтимос мегӯяд одамони коргарам беҳуда занг назанед, фақат одамони конкретна. нашуд мошин чӣ расхҳо дора надора, инаша рафта аз пеш. мебинед нархи мошин 60, нархи ахиршай дига 1 сомон арзон намешавад. шахсоне ки мехаред конкретно марҳамат метавонед ки занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla 1 срочна фурӯшӣ бо нархи арзон. соли боришаш 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холияи мотораш мега 1.3 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мотору коробкаша намедонам чӣ хел ҳастае, рафта аз пеш бинем. мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, ҳамаи ҳуҷҷатош мегӯяд, ҳамаи документош ҳастае. хоб ҳолати балонашам хуб ҳастае. дӯстони азиз, главни нашод мотор коробкаша гуфтагӣ нестанд. нархи мошин 47 000 сомон ҳастае, бо 1 сом муомила мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. ин мошинора главни ҳами коробка мотор соз бошад, дига ҳамаш ба хайрае. мотор 1.3 литраи коробка автомат, ҳуҷҷаташ ҳамаш яксола. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаред рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибшон гирем. ва ногуфта намонад ки шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул хоҳем ки мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram реклама мекунем, сурат маълумотшо дар рақамҳои болобуда рӯй кунем. ва шахсоне ки мошин мехаред дар комментари ҳастед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст, мо пешкашро мекунем. дӯстон, аз ин буд навори имрӯзаи мо.